Салом алейкум мардум, ма Парвиз ай Нью-Йорк. Амирӯз 23 апрел якчанд рӯз пеш видео мондагӣ будам дар бораи законои нав. Чанд борам пешам мегуфтам тонаку барои сабр кунен ози дигаргуниҳо меша дар Америка, барое ки дидесен вазъияти Америка ба ҳамин рӯза число кати дар тамоми Америка 863 000 одам касал шудагӣ, 48 000 одам бандагӣ кардагӣ. Агар именно Нью-Йорка гирем 263 000-уш ай Нью-Йорк бо 20 000 дига бандагӣ шудагӣ ай штати Нью-Йорк. ай ҳамун ҳисоб ҳар рӯз ба рӯз соат ба соат ҳар хел законои нав баромадааст. ҳамирӯза мавзӯи асосии ма дар бораи законе ки Дина Трамп имзо кард, президенти Америка имзо кард дар бораи иммигратсияи именно муҳоҷирати Америка. Я ман ози шумо да мефаҳмонам, сар мекунам фаҳмонданам. This is New York. пеша ҳамирӯза мавзӯи дар бораи закони нави Трамп сар кардан мехостум як муроҷиат кунам кӯтоҳ барои бародарон, барои оилаҳо, барои зан ва мардоне ки дар Америкаан, дар Канадаен. Ман тагда контактҳоя мемонам, контактҳои гурӯҳи занҳо ки дани момент пул ҷамъ кардаистанд барои ёрдам, ҳамчун дар моҳи Рамазон барои халқи заҳматкаше ки дар Россия ози азоб кашидаистанд аз ҳисоби бекорӣ, аз ҳисоби вай. Шумо медонед фарқияти Россия, фарқияти Америка ва Канадара ҳамаи мо прекрасно медонем, барое ки ҳамчун одаме ки дар Америка 4 сол зиндагӣ мекунад ва дар Россия низ ман зиндагӣ мекардам, фарқиятша ман дидестам, аз замин то осмон фарқият дора. ай ҳамун ҳисоб бародарон қадри имкон ҳаракат кунен, дастгирӣ кунен. Хай $5 $10 барои Америка ва пули калонам набошад. Агар дар Америка, дар Россия, дар Тоҷикистон ин пул камтар қадри калонтар дора, қурбуш калон баланда ихтон медонен. ҳамин ҳисоб ман контактҳои занҳое ки дар Америка мепартом, QuickPay доранд, Zelle доранд, GoFund доранд. ман контактҳошона дар поёни видеом озу биромад мебинен. ҳамчунин дар Канада одамое ки ман аз Канада нигоҳ мекунам, ҳамчунин муроҷиати ман шумо даам дахл дора. Илтимос қадри имконият дастгирӣ кунен. Ҳеҷ набоша ами 2 рейс, 3 рейс, 4 рейсе ки автобус кати шумо як ҷо мерен мебиёен, ҳаму пултона дариғ надорен барои муҳоҷиро, барои оилаҳое ки дани момент азоб кашидаистанд аз ҳисоби коронавирус. илоҷаш боша дастгирӣ кунен. Худованд илоҳим хайртона қабул гардона, раҳмати калон. пешакӣ раҳмат мегӯм. Агар шумо да сахт отчёти ҳами хайру чиз дар кор боша, ман ҳамун занҳо да гап мезанам, шумо да пешниҳод мекунанд. Мерем дальше дар бораи мавзӯи асосии мо дар бораи законе ки Дина президенти Трамп, президенти Америка подписат кард, супориш дод барои иҷро кардан. барои иҷро инҷа да 8 пункт дора. ази дар Инстаграмам гап задум, дар Ютубам пешаи видео мондум ки пеш адвокат рафтистам. Адвокат кати гап задем, саволома додум. Дар давоми видео баъд аз фаҳмондани ҳамаи пунктош ман шумо да кӯтоҳ карда саволҳое додагим да ҷавоб метиҳум. Мақсад 4-5 саволи важне додум шона, ҳамун саволотон да ҷавобоша метиҳум тона да охири видеода. Мерем изучат кардан 8 пункт дора. қонуни Трамп ровардагӣ 8 пункт дора ва дига пунктое ки иҷа да пеш да наистага уқа сахт мо да зависид намекуна, барое ки ҳамчуне ки мо хондем, чихел ки ман да адвокат фаҳмон гуфт ки Парвиз и дар ба фикри мо, ба фикри адвокато, ба фикри мо ин чизе ки ин бировардагия дар асос одамое ки пеша медонен ин рӯз пага ноябрда выборҳои Америка сар меша ва филм ноябрда ай ҳамун ҳисоб ози чӣ законе ки мебароранд президент Трамп чӣ законе мебарора барои оянда выборашай, барое ки дар як пунктш наистагия ки ҳамин чиза барои чӣ воридот кардаиста, барое ки мардуме ки камғизоат пул надора, одамое ки инвалидан кор наёфтестанд, аз ҳисобе ки муҳоҷирои омадагӣ пули арзон да кор кардестанд, ай ҳамун ҳисоб вай
ҳамиҷода якҷо пункта наистагие ки дар асос бировардагӣ закони бировардагиш ҳама одамода кассатсия мекунад ки ҳама одамое ки дар хона шидагиян кор наметонанд ёфтан ба ҳазур баъда ҳамин қануни бировардагиш кора ёфтан тонанд. Лекин зиёдаи 6 миллион 7 миллион даже мумкин ози ба статистика надидам зиёдаи 10 миллион одам безработица пур кардагия, яъне и закони бировардагиш мумкин 100 000 200 000 одама кассатсия кунад, яъне 6 миллион куҷо 200 000 одам куҷо. Хайр шахтон уже фаҳмен ақидатона хитон брорен. Мерем дальше. Инҷада хай изҳори дил кардагия барои чи закона бировардагия, якум варақ шуда, дуюм варақ шуда ҳамин изҳори дил ки коронавирус мурдаиста, чизе ки мо мекунем барои беҳбудии Америка, исусу мақсад ҳамин дилша холӣ кардагия. Анаку анаку якум пунктша ма ссилкаша ман шумода мепартом таги видеомда мебинен, таги ҷои комментариёда ҳамунҷа метонен хутон дуромада хонен, касе англисӣ медона бо метона худош адил надурая. Пункти якумужда просто наистагия ки як дуюм бу сеюм пунктора изучат кунен ва кӯтоҳ карда дар бораи иммигратсия фаҳмонистай. Агар аҳамият дода бошен, иммигратсиони визада кадом визаҳо медроя? Иммигратсиони визада туристӣ намедроя, визаи J1 намедроя, визаи студентӣ намедроя. Яъне ки ин ҳама ин намуд визаҳо визаҳои неиммигратсионе, яъне ки закони инҷа навистагӣ ягон хел дахл надора. Инҷада в основном дар пункти дуюмуш навистагие ки именно ҳамин закони бировардагиш кадом одамода дахл дорад. Якум пункт, дуюм пункт агар хонен, якумша одамое ки берун аз Америкаян, фақат берун аз Америка дахл мекунад. Яъне одамое ки уже виза доранд дар Америкаян, ягон хел дахолат надора ин закон. Дуюм пункта беш, do not have immigration visa effective. Okay. Иммиграционни виза, одамое ки иммиграционни виза нагирифтагиянд баъд аз биромадани ин қарор. Яъне ки ин қарор ҳамин рӯз 23 апрел соати 12 шаб уже ҳадди қонунӣ роҳи қонуниша мегира, яъне ки уже в силу заходит в силу, яъне ки силада медроя. Мерем одамое ки анами пункти дуюмуш ва якумуш и в основном одамое ки гринкарта буридагиен масалан ва интервютона ждат кардестен шумода дахл дорад. Яъне ки дар давоми 60 рӯз шумо наметонен ягон хел шумода 60 рӯз не ягон хел почта, ягон хел шумода ягон телефони звонок аз тарафи посольства намебиёяд. Дальше мерем not have official travel document visa. Хай ҷанайсагия ки одамое ки ягон хел виза надоранд ва меран посольствода барои виза гирифтан, ҳама момент шумода виза наметиҳанд. Лекин ина мавзӯъ яъне маъно надора, барои ки ҳозир данни момент посольство ягон ҷода кор накардистанд. Бисёри консулство мумкин 80-85% посольствои консулствои Америка маҳкаманд. Чорум пункт уже пункти охиронужда гуфтестае ки одамои кадом одамода дахл надоранд. Идестен одамоеда ки дахл надоранд, ин одамое ки заншон гражданини Америкае, одамое ки духтуранд, мебиёянд барои имина барои нисба чӣ меган against COVID-19 меган ино, одамое ки барои имина дахолат доранд барои изученияи ҳамин вируси коронавирус, ҳама одамода и дахолат надора. Одамое ки заншон гражданини Америка дахолат надора, одамое ки визаи EB5 гирифтагиян, инвеститсионни программа меган ино, одамое ки омада Америкада инвеститсия карданиян, инвесторан ва ёда дахл надора. Одамое ки на законном основании lawful permanent resident, одамое ки гринкарта уже доранд, дахолат надора и виза. Одамое ки 21 сола майдаянд ва падар модаршон гражданини Америкаянд ва ёда дахолат надора. Одамое ки мақсад усиновид кардагиянд ягон гудака берунаи Америка ва овардагиян, ин чизо дахолат надора. Одамое ки армияи Америкада кор мекунанд ва виза тариқи виза мебиёнд меранд, инодам дахолат надора. Хай чизо в основном мо да уқа касатса намекунад, ку одамое ки мая тамошо мекунанд, ё ки гринкарта пур кардагиян, ё ки муҳоҷират дар Россиян, ё ки одамое ки мехоҳанд Америка биёянд тариқи визаи студентӣ, тариқи визаи имина кори кати, туристӣ кати. Яъне ки и ҳамин пункте ки Трамп бировардагии закон дар асос одамое ки гринкарта шумо пур карден дахл дора.
яъне ки шумо уже посольство даромаден, интервью гирифтен ва дар паспортон печати визаи Америка боша, ин шумода дахл надорад, шумо метавонед ба ҳазур биёен. ин одамое ки шумо уже медонен ки шумо гринкарта буридагиен, лекин то ҳол интервютон наҷдат кардесен, ҳамин шумоя дахл дора. дар бораи гринкарта ози ман савол додум ки оё ҳамин гринкарта срокиш 5 май уже сар меша, одамо бояд роян проверка кунанд, ҳамин закон ягон хел дахл дора ё не? дар инҷа умуман дар бораи переноси рӯзи гринкарта гуфтагӣ нест. единственное гуфтагиш ки 60 рӯз Трамп 60 рӯз омадан ба Америка воридот, омадани гринкартау дигар одамое ки надоранд ҳамин чизда дахл доранд. яъне ки ҳамин коғаз чӣ хел гум шумода дар асос фақат иммигратсиони визая дахл дора. мумкин 80% ман тамошо мекардагиёда умуман ин чиз ягон хел не фоидаш раса, не зарарш. единственно одамое ки гринкарта буридагиен, шумода ҳақиқатан ҳамин зарарш мераса. 60 рӯз срок мондагиай, ягон хел расматрени намекунанд, ягон хел дида баромадан намеша ин чиз. лекин бо даохири ҳамин вай нависагие ки баъд аз 60 рӯз метонанд ҳамин закона бо продлит кунанд, а ҳисобе ки эффективнистиша мебинанд. агар ки бинанд ки дар давоми ҳамин 60 рӯз ягон хел фоидаи ҳамин закон мераса, то ино метонанд бо продлит кунанд. лекин ба фикри ман ина метона продлит кардан агар фоидаш раса. лекин фоидаш уқа намерасидаги буринай, барои ки уқа чизи важне надидама дар ин писмо. яъне ки фақат дилам дар ки месӯза одамое ки гринкарта буридагиен, лекин афсус интервюда файрод накардестантона. анаку мегзарем саволе ки ман додум ба адвоката саволи ман якум саволш буд ки ака интервью бояд то сентябр одамоя файрод кунанд, то сентябр одамое ки гринкарта буридагианд бояд то сентябр файрод кунанд. яъне ки 60 рӯз пас агар ино бо продлит кунанд, агар ҳамо интервюда файрод мекардаги одамо чӣ мешаванд? яъне ки адвокат гуфт ки дар инҷа ин масъала да ягон гап гуфтагӣ нестанд. скорее всего ҳамун сроки продленияшона ва ё бо рассмотреть мекунанд ва сроки интервью файрод кардаги одамоя ва ё продлит мекунанд. дуюм саволи додагии ман одамое ки гринкарт доранд, виза доранд, визаи рабочӣ доранд, дар паспортшон омадан метонанд. албатта шумо метонед омадан, иммигратсиони визатон боша, агар омадан метонед, барое ки паспортонда виза ҳаст, сроки визаш ҳам ҳаст, ҳама чиз ҳаст. даже ҳамҷода як пункти дуюмш дам гуфтагие ки одамое ки дар паспортошон виза доранд, ҳама одамо метонанд Америка омадан ба ҳазур омада рафтан метонанд. баъд дуюм вапроси ман буд дар бораи визаи J1 виза, и визаи неиммигратсиони буда. ман то ҳол хаёл мекардам ки иммигратсиони виза, лекин не иммигратсиони виза будааст. яъне ки ин қонун ягон майда турист омадан туристода ягон майда визаи кори кати J1, M1, F1 визаи не иммигратсионида ягон хел дахолат надора. мегзарем охирон пунктушда ман як ҷошда хондум ки муҳлат додагия президент Трамп на пункти 6 додагия ки барои визаи не иммигратсионӣ 30 рӯз вақт додестай органои давлатида ки дида бироянд ва пешниҳодҳои худшона нисбати визаи не иммигратсионӣ, яъне ки визаи туристӣ, визаи студентӣ, визаи дигаву дигар не иммигратсионишда ягон хел пешниҳод кардӣ, пеши ма биёен коғаза нишон тиҳен, ма обработат мекунаму боз як закони дигар нисбати туристо, нисбати студентҳо ва дигар визаи неиммигратсионӣ як пешниҳоди як қонуни дигар мебарорам гуфтесте. яъне ки и 30 рӯз пас ҳисоб кунед ба ҳамин рӯз эътиборан 30 рӯз пас боз як закони нав ай президенти мумкин ягон хел пешниҳод накунанд, мумкин ки ҳам хел бо рафтан гира ягон хел без изменения. барои ҳамин бародаро зиқ нашавен 60 рӯз, яъне имрӯз агар апрел боша, апрел тамом шуд, май, июн, июл, яъне маю июн 2 моҳ, яъне бо мо вақт дорем. яъне ки 5 май дар ягон ҷо изменение нест, ҳамун 5 май чӣ хел буд ҳам хел истодагиай барои проверка кардани гринкартотон. баъд бо як саволи дигар додум ки ина 5 май мо проверка кардум, ман гринкарта буридум, номерум биромад ки ҳо парвизта гринкарта буридӣ, чӣ мешавад ин ҳолатда? парвиз гуфт ин закону 60 рӯзай, яъне шумо буридагӣ бошед, баъд аз 60 рӯз агар ки ино
продлид накунанд ҳамин қонуни Трампро овардаги, фармони Трампро овардаги агар продлеват накунанд муҳлатша, яъне ки и автоматически аннулировать меша и законуш баъд аз 2 моҳ без продления шава агар ва мо как всегда ҳама чӣ ҳамчун рӯзҳои пештара бармегарда ва одамое ки интервюшона ждат кардестанд ба хурсандӣ метавонанд дуроян интервю, одамое ки гринкарта бридагиянд уже ай посольствои Америка, ай именно корхонаҳои давлатии Америка приглашениётона ждат мекунем барои пур кардани гринкартаи 2021. яъне ки ягон хел закон дар бораи аннулировать кардани гринкарта, аннулировать кардани иммигратсиони виза, ин чизон нест. агар даже пешниҳодам кунанд ин чиз серьёзнее, ин чиза бояд сенат қабул кунад, як гапи президент ин кора қабул намекунанд. буд ҳамихи кӯтоҳ видеои ман дар бораи ҳамин закон. агар ягон саволотон боша ҳатман таги видеода нависен монен, ман ҳаракат мекунам шумода ҷавоб диҳам. нисбати хайр илтимос аётон наброя, агар дили нияти хайр кардан дошта бошен илтимос бетараф набошен, барое ки мо бояд ёрдам кунем муҳоҷирода, одамое ки дар азобанд дар берунаи Тоҷикистон кор мекунанд барои беҳбудии оилашон. ҳамода бетараф набошен, ёрдам кунен. ҳаматона хайртона худованд қабул кунад. боз як бор дига моҳи рамазон кати ҳаматона табрик. то боздид оянда видеои ман дар бораи маска меша. насиб боша як рӯз 2 рӯзда мепартом. дар тамос бошен, подписатся кунен. агар илоҷи боша колокольчик монен, ман бисёр вақт прямой эфирам мебурам, ҷода бо бисёр саволотонда ҷавоб мегардонам. касе ки дар канали ютуби ман ҳаст, дуроем подписатся кунен. раҳмати калон, дар амони худо бошен. аллоҳ ҳаматона нигаҳбон бошад. Бай бай.